Бародарони азиз ва гиромӣ, алҳол ман боз дар пешум чанд суолҳое дорум, ки бояд барои шумо гуфта гузарум ва иншоаллоҳ аз Худованд дуогӯем, ки баъди шунидан тавфиқи амал карданша бар мову шумо насиб гардонад. Бародаро, чанд бор шуд, кадом бародаре аз мо рӯй ба рӯ хоҳиш мекунад, ки дар бораи ҳамин кушта шудани Абуҷаҳл, лаънати Худо бар ӯ бод, мегӯяд, бар ҳамон чӣ гуна ҳамин Абуҷаҳл кушта шуд. Хулас, аз марги ҳамин барои мо як маълумоте бите. Ман, бародарони азиз ва гиромӣ, дар атрофи кушта шудани Абуҷаҳл хеле китоббинӣ ҳам кардум. Чандин китобҳое, ки дар атрофи ҷанги Бадр, ки ин Абуҷаҳл дар ҳамин ҷанги Бадр кушта шид, аввалин набард, аввалин, гӯем, ғазое, ки мусалмонҳои мо анҷом доданд бо ҳамроҳии паямбари нозанин, ин ҷанги Бадр буд. Ва дар ҳамин ҷанги Бадр, бародарони азиз, ин Абуҷаҳл кушта шуд. Вале чӣ гуна кушта шуд? Ман аввалан, қаблан барои шумо як камтарак маълумоте тиям, ки адади мусалмонҳо чанд кас буд, чӣ миқдор лавозимоти ҷангӣ доштанд, аз адади мушрикҳо чӣ миқдор буд, чӣ қадар онҳо лавозимот доштанд ва якду қиссае, ки дар ҳамин дохил аз муҳаббати паямбари гиромӣ, ки асҳоби паямбар чӣ гуна паямбари гиромиро дӯст медоштанд, чӣ гуна аз ӯ пайравӣ мекарданд, ҷонҳошона дар роҳи дин бахшиданам, якду қисса ҳам барои шумо ҳикоя мекунам. Бародарони азиз, аввалан, адади мардуми мусалмон аз 313 нафар то 317 нафар буд. Ҳамагӣ дар дасти мусалмонҳо ду, як ё ду асп доштанд, 70 шутур доштанд, 70 шутур доштанд, ки дар ин шутур, мегӯяд, то се нафар ҳам болоош навбат ба навбат савор мешуданд. Яъне аз 313 то 317 нафар буд, ду асп доштанд, гӯем, 70 шутур доштанд. Ҷамъ он чизе, ки барои аз лавозимоти ҷангишон ҳамин миқдор, бародарони азиз, дар дасти мусалмонҳо буд. Ва байрақшон байрақи сафед буд, дар дасти ҷаноби Мусъаб ибни Умайр буд. Байрақ дар дасти ҳамин бандаи некбахти Худо буд. Ва аз ҷониби муқобил, яъне аз мушрикои араб, 1300 нафар ҷангӣ буд, дар ҳолати омодабоше, ки бояд ки рӯбарӯ истодаву бояд ҷанги тан ба тан сар шавад. 1013 нафар, 1300 нафар ҷангиҳошон буд, 100 асп доштанд, 100 асп доштанд, 600 зиреҳи ҷангӣ, ҳамун бронежилетҳое, ки мегӯянд, дар танҳошон мепӯшиданд. Дар киноҳо, дар филмҳо агар дида бошен, ки вақте ки мезананд, мақсад ҳамун Корд аст ё найза ҳаст, таъсир намекунад. 600 зиреҳ доштанд, ҳамун зиреҳҳои ҷангӣ доштанд. Ба зами ин шутур адад надошт, адад надошт. Шояд 1000 буд, шояд 2000 буд, яъне шутуршон беадад буд, бародарои азиз. Ва ҳамроҳи ин 1013 нафаре, ки аз тарафи мушрикҳои араб омада буданд, раҳбари калони ино Абуҷаҳл буд. Абуҷаҳл, бародаро, ира паямбар Абуҷаҳл ном гузошт аз ҳисоби бисёр ҷаҳлу ҷаҳолату ғазабу аз ҳисоби нафрати зиёдша номша Абуҷаҳл кард. Яъне Абу гуфта падара мегӯянд, Ҷаҳл гуфта як одаме, ки тамоман на дар ӯ раҳмай, на дар ӯ инсофай, на дар ӯ гӯем ягон сифати одамӣ пайдо намешавад, ӯро ҷоҳил мегӯянд. Яъне падари ҷоҳилҳо паямбари нозанин номаш монд. Ва иро ӯро ҳамчу номша дар Макка Абулҳакам мегуфтанд. Номи асосиш Амр ибни Ҳишом буд. Раҳбари ҳамин 1300 нафар, бигем, қумондони калон ҳамин Абуҷаҳл буд. Ва нӯҳ нафар, мегӯяд, нӯҳ нафар тоҷирҳои Макка, яъне пулдорҳои калоне, ки Макка дошт, ҳамроҳи ин 1300 нафар, бародаро, то ҳамин майдони ҷанг ба тарафи Мадина омаданд. Ва ин нӯҳ нафар вазифааш чӣ буд? Ҳар рӯз аз ҳисоби худшон 10 шутур мекушанд, дегҳо мондагӣ мепазанд ва ин 1300 нафара аз хӯрок таъмин мекунанд. Гӯем, бародарои азиз, дар нафарҳо ё аскарҳои Абуҷаҳл аз хӯрокаву аз пӯшокаву аз лавозимоти ҷангӣ ҳеҷ камбуде вуҷуд надошт. Вале ҳоли мусулмонҳоро дидем, бародаро, ки ҳамагӣ 70 шутур ва ду асп, тамом. Бо ҳамин инҳо чӣ доштанд мусалмонҳо, бародаро? Ирода доштанд инҳо, ғайрат доштанд инҳо, бародарои азиз, эътиқоди бисёр мустаҳкаме доштанд инҳо. Бо худшон аз ҳама болотар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама доштанд, ки ҳатто мегӯяд ҳазрати Умар, мегӯяд, вақте оли оғоз нашида буд ҷанг, мега, ҳабиби Худо дастоша бардошт тарафи осмон, мега, ҳамчунон бардошт, мегам, хел баланд дастораву дастош меларзиду дуо мекард, аз Аллоҳи меҳрубон пирӯзӣ мехост. Мега, ҳатто ки ридошам дар замин афтид, вале дуо мекард, ҳатто гирья мекард. Ҳатто медонед, дар дуош чӣ мегуфт? Мегуфт: «Парвардигоро, ҳамин 313 нафар, ки мо мақсад барои ҳифзи дини ту, бибинен, барои ҳифзи Қуръон омадем, агар инҳо аз байн раванд, агар инҳо мақсад кушта шаванд, Парвардигоро, дигар дар рӯи ин замин нест касе, ки зоти тура ҳамд гӯяд, нест нафаре, ки ӯ миёнша хам кунада субҳона раббия алазим ё саршамонад субҳона раббия алаъло гӯяд. Аллоҳи меҳрубон, моро пирӯз бигардон, Аллоҳи меҳрубон, моро ғолиб бигардон, то пушти ин набарду пушти ин ҷангам боз мо ибодату итоати тура давом диҳем».